салому дуруд ба шумо бинандагони канали ман. арзи салому адаб дорам хидмати шумо бинандагони канали Юсуфҷон Аминов дар YouTube ва ҳамин хеле ки дар ибтидои яъне таъсиси ин канал дар YouTube ба шумо гуфтам, чанде аз дӯстон, бародарон ва равшанфикроне ки бо моро ёру дӯсту рафиқ ҳастанд аз мо хоҳиш карданд ки лутфан гуфтам як каналеро масалан дар YouTube таъсис диҳеду идора кунед, чун шумо яъне метавонед хидмати якояки шумо бинандагони канали Юсуфҷон Аминов дар YouTube арзу адаб дорам ва салом алейкум мегӯям. ва ҳамин хеле ки дар ибтидо дар Facebook ва одноклассники худ ман яъне дар статусам гузошта будам ки бо пешниҳоди дӯстон рафиқон водор шудем ки ин каналро дар YouTube таъсис кунем ва бештар битавонем ба шумо бинандагоне ки яъне дар арсаи шабакаи иҷтимоии YouTube бештар фаъол ҳастед хабару паёми тоҷикони муқими Қазоқстонро бирасонем. фақат хулоса дар ин видео гуфтанӣ ҳастам ки ин канал махсусан таъсис дода шуд ки бештар тоҷикое ки дар тамом гӯшаву дунё ҳастанд битавонанд аз тариқи ин видеоҳо ин яъне гузоришҳое ки дар ин канал мебинанд ва аз ҷумла ҳатман хоҳам гуфт ки ба шумо ман саъй мекунам гузоришҳое ки дар шабака дар телевизиони яъне расмии ҷумҳурии Қазоқстон нисбати мо тоҷиконе ки дар инҷо таваллуд шуданд, бузург шуданд ва пас аз ҳатто 90 солҳо омаданду муваффақ ҳастанду машғули кору бори зиндагӣ ҳастанд, яъне умру фаъолияти моҳоро низ дар ин шабакаҳои расмии канали Қазоқстон дар телевидение яъне садо ва симо нишон дода буданд ва ҳатман дар оянда боз хоҳанд нишон дод ва инҳоро низ ман саъй мекунам дар ин канал гузорам ба мавқеъе ки шумо низ аз он дидан кунед. ҳоло фақат хулоса дар ин видео гуфтанӣ ҳастам ки мо яъне шахсан ман аҷдодони мо аз соли 1930 то 1950 аз тоҷикистони офтобрӯя яъне кишвари аҷдодии мову шумо кӯч карда ба Қазоқстон омаданд ва 1954 сол дар ноҳияи Махтарал тоҷикҳо ҳамакаса дасти ҷамъона ба ин натиҷа расиданд ки тавонистанд ба ҳукумати он вақт муроҷиат карданд, яъне замони шӯравӣ ва ҳукумати иҷроии маҳал яъне ноҳияи Махтарал он замон Пахтаралский район ё ин ки Махтаралский район буд баъдан ва бо пешниҳоди онҳо тавонистанд дар як деҳае ки ба номи Фирдавсӣ аксаран тоҷикҳо зиндагӣ мекунанд мактаберо таъсис диҳанд ба номи устод Абулқосим Фирдавсӣ. зимнан инҷо хотиррасон мекунам ки банда низ ман худам шахсан низ зода ва бузургшудаи ҳамун деҳаи Фирдавсӣ ҳастам ки дар вилояти Туркистони имрӯзаи кишвари Қазоқстон воқеъ аст. дар он ҷо мактаби тоҷикӣ ба номи Абулқосим Фирдавсӣ фаъолият мекунад ва то ба имрӯз насли имрӯзаи тоҷикони Қазоқстонро низ таълиму тарбият медиҳад. аз ҷумла дар ноҳияи Махтарал чандин мактабҳои тоҷикӣ аст. мактаби ба номи Бобоҷон Ғафуров дар Сариагач ҳаст ва мактаби ҳаст дар он ҷо ба номи Садрдин Айнӣ ва дигар мактабҳо. иншоалло ки саъй мекунем дар ҳар як гузориш ки дар оянда дорем нисбати тоҷиконе ки дар ин ҷо кору фаъолиятҳое доранд ва маъруфу машҳур ҳастанд ва мешавад гуфт ки симову намуна ҳастанд барои тоҷикони муқими Қазоқстон. дар оянда агар фурсат шуд ба ҳар кадом онҳо мо агар вохӯриҳое доштем видео карда дар ин канал гузорам то ин ки шумо насли имрӯзаи тоҷикон дар рӯи ҷаҳон аз тариқи ин канал битавонед яъне иттилоъоти лозимро ба даст биёред. фақат инҷо як чизро хулоса зикр мекунам ки дар Қазоқстон дар ҳақиқат мо инҷо дар соҳаи артиш, дар соҳаи тиб, дар соҳаи варзиш яъне мо дорем шахсиятҳое ки маъруфу машҳур ҳастанд барои мо на фақат барои тоҷикони қазоқстонӣ ҳатто дар ҷумҳурии Қазоқстон низ хизматҳои шоистаро анҷом доданд ва дар Қазоқстон китобҳои чоп шудааст ба номи китоб яъне ба номи тоҷикони Қазоқстон таҷик Казахстан ё Казахстан таҷик дере. ҳатман дар оянда низ дар бораи он китобҳо низ хоҳам гуфт ва қаблан ҳам рости гап дар Facebook ва одноклассник зиёд кору фаъолияту яъне зиндагии тоҷикони Қазоқстонро аз ҷумла фаъолияти фарҳангӣ ва бурду бохти онҳоро зиёд маълумот матраҳ мекардам ба мухлисон ва дӯстони олами маҷозӣ, вале имрӯз ҳоло боз фурсат шуд бо пешниҳоди дӯстон мо тавонистем дар YouTube каналеро таъсис диҳем ва аз ин ба баъд мо саъй мекунем ки боз аз ин
طریق نیز با شما معلومات بیشتر رسونیم. خدا یار و مددگار هر یکی شما. فقط فراموش نکنید در زیر این کانال دکمه‌چه هست یعنی کنوپکا، می توانید کلاس بذارید و آبونه شوید یعنی подписаться کنید و باز می توانید سیلک این ویدیو رو به دیگر یار و دوستان رفیقانی که شما لازم میدونید که آنها نیز اطلاعات داشته باشند و با خبر باشند در رابطه با کار و فعالیت و زندگی تاجیکان مقیم قزاقستان بفرستید این سیلک را به یار و دوستان رفیقان که بتوانند وارد شوند و چون تماشای هر یک شما و کلاس و دستگیری آبونه شدن подписаться کردن هر یک شما این مستقیما وابستگی دارد به اینکه ما در آینده چی برنامه‌هایی رو پیشکشی شما خواهیم کرد و چی نوارهایی رو آماده کنیم تا اینکه شما حتما از آن بهره مند شوید. و حتما میتوانم گفت که در پیش ما کار و بار و فعالیت های زیاده داریم، فقط آهسته آهسته یعنی قطره قطره جمع شود وانگاه دریا شود. بعضی برنامه‌های هستند که الکی من یعنی روی خط کردم و طبق این برنامه این پلان ها آهسته آهسته ما کار رو به پیش میبریم و حتما ما با شما هستیم و همچنین شما نیز با ما باشید. چون در آخر یک چیز رو گفتنی هستم که یک ضرب المثل هست در مردم فارس، چی تاجیک باشد چی ایران چی افغان فرق نمیکنه، کلا در مردم فارس یک یعنی گفتنی هستم که یک محتوا یعنی درک و چقاری و عمق و گود این یعنی دو مصرع رو نه هر کس میتواند درک کند. مثلا کس نخورد یعنی کس نخورد پشت من جز ناخن انگشت من، یعنی هرگز شما منتظر نباشید کسی میگه پشت شما رو میخورد یا مثلا گوشت شما را. حتما شما با دستان مبارک خودتون که خداوند به شما داده است باید مثلا بلند شوید گوشت خود را یا پشت خود را یا سر خود را خورید. از همین جهت ما نیز بر اساس همین چیزی که گفتم کس نخورد پشت من جز ناخن انگشت من، ما نیز خودمون باید اون کار و فعالیت تاجیکان قزاقستان رو یعنی به سمع نظر شما دوستان برسانیم و اگر نه کسی منتظر نباشیم کسی دیگری با جای ما این کار رو خواهد کرد. در همین راستا گفتنی هستم که در شبکه یوتیوب و از جمله فیسبوک ادناکلاس قبلا که فعالتر بودم، امروز حالا در شبکه یوتیوب میتونید نوارهای من رو پیگیری کنید و نگفته نماند که حتما فراموش نکنید کلاس بذارید و آبونه شوید یعنی подписаться کنید و باز با دوستان خود این سیلک رو بفرستید. تشکر زیاد. خدا یار و مددگار هر یکی شما بود. تا ویدیوهای بعدی.